салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Панҷакент аввалин шаҳри Тоҷикистон шуд, ки ба системаи ҷаҳонии иҷорагирии меҳмонхонаҳои Бокин Тошкаком дохил карда шудааст. ба ин рӯйхат меҳмонхонаҳои Зарафшон Хотел Суғд шомил шуданд, ки дар он метавон ҳар як дуҳуҷраро барои санаи муносиб банд кард. инчунин рейтинги онҳоро диду шаҳрҳо дар бораи онҳоро хонд. ғайр аз ин, кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон ба 22 ширкати сайёҳии вилояти Суғд барои хизматрасонӣ иҷозатнома додааст. дар баробари онҳо хадамоти сайёҳӣ аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии шӯрои сайёҳии Зарафшон 14 меҳмонхона ва 22 хонаи меҳмонон, истгоҳи кӯҳнавардии Артуч ва истгоҳи сайёҳии Марзғор, ки дар ҳудуди кулли шашуми кӯлҳои марғузор дар водии Ҳафткӯл ҷойгиранд, пешниҳод карда мешаванд. ҳамин тавр, тибқи омор, соли гузашта тақрибан 73 000 сайёҳон аз Панҷакент дидан карданд, ки беш аз нисфашон 34 000 нафарашон шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ буданд ва онҳо хеле баҳои баланд доданд ба шаҳри Панҷакент. онҳо гуфтанд, яке аз Тоҷикистон шаҳри Панҷакент тамоман дигаргун аст, ки ба ҳеҷ шаҳрҳои Тоҷикистон монанд нест. ин як шаҳри зебои пурзамзама аст ва инҷо биёед бештар мо бо назардошт кунем. шароити тиббӣ ва сайёҳати Панҷакент метавонад солона то 200 000 сайёҳиро қабул кунад. шаҳр дорои ҷойҳои зебо, ёдгаргоҳиҳои меъморӣ, минтақаҳои аҷиби истироҳатӣ дар соҳаи дераи Зарафшон мебошад. ҳоло дар қаламрави Панҷакенти бостони 350 ёдгории тарихӣ, кӯли калон, Ҳафткӯл ва бисёр дигар биноҳои тарихӣ мавҷуданд. ёдовар мешавем, ки Boeing.com системаи иҷорагирии бронкунии меҳмонхонаҳо тариқи онлайн аст, ки соли 1996 дар Амстердам таъсис ёфтааст. имрӯз пойгоҳ тақрибан 2 миллион меҳмонхонаи сатҳи гуногунро тақрибан дар 300 кишвари ҷаҳон дар бар мегирад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред, ҳатман нависед. ва бисёр тоғри аст, ки шаҳри Панҷакент яке зебою яке шаҳрҳои асобини мебошад, ки ин сеюмин шаҳре, ки дар Тоҷикистон хеле зебо, хеле гаронтар аст. дар бораи ин комментария ҳатман нависед.